Костюм мегӯям бигирем, нархаш 480 лира мешавад, ба тоҷикӣ 1200 сомон. 1200 сомон мешавад ба тоҷикӣ. Яки зеби дага. Хушрӯ истода инаки. Лабибам омаданот, омаданот, чӣ хумор ёрме, ёрме. Ба нигоҳ кушта кунӣ ошиқи зод бешумор ёрме, ёрме. Ин маркази савдои Санкопарк ба мисли Ашан. Боз ҳамин дарун медароем. Ина дӯстони азиз, мо дар омадем ба маркази савдои Санкопарк. Дар ин ҷо LC Waikiki аст, дар ин ҷо Котон аст. Мо ҳозир медароем LC Waikiki. Хуб дӯстони азиз, ҳозир мо сар мекунем аввал аз куртаҳои ки дар маъракаю дар ҷои кор мепӯшанд, аз онҳо мегирем. Ина мебинем, нарх як киртаи хуб аст, нархаш 29,95, яъне 30 ТЛ. Ба нархи тоҷикӣ мешавад 74 сомон. Бисёр куртаи хуб аст, сифати хуб дорад. Ва мегзарем ба дигар намудаш. Инаш дигар намуд, аммо нархи ин дигар мешавад. Нархи ин 35 лираи туркӣ мешавад, ки ба тоҷикӣ 85 сомонӣ. Ва дигар намуд киртаҳо ҳастанд, мегзарем, давом медиҳем. Барои бачаҳое ки футболкаҳои бисёр хеле навистагиро нағз мебинанд, омадем барои ӯ ҳам мақсад чӣ нашавад. Мегирем як намудашро, нархаш 14,95, яъне ба нархи тоҷикӣ ба нархи тоҷикӣ 37 сомонӣ мешавад. Ва инчунин дигар нархҳоро мебинем. Ин намуди дигараш аст, нархаш 10 лира мебошад, ки ба нархи тоҷикӣ 25 сомонӣ мешавад. Бисёр сифати хуб доранд. Мегзарем ба пойафзол. Инами зар чанд сум а? 50 лира. Бисёр сифати хуб дорад. Нархаш 50 лира аст. Ба тоҷикӣ 123 сомон мешавад. Мози нарх як ташро оддӣ мебинем, ки шояд дар Тоҷикистон ҳаминро бисёр бипӯшанд. Чандай нархи? 40 лираи Туркия. Чанд ка мешавад ба тоҷикӣ мебинем, ози 98 сомон, қариб 100 сомон мешавад. Бисёр сифати хуб дорад. Бардоруш бад. Ана ки сирхша мебинем, сирхиш чандай? Сирхиш нархиш 60 лирае. 60 лирае. Иш 50 сомонай. Инаи сирхиш 60 лирае. 60 лира шуда чанд ка мешавад? 147 сомон охир, ҳамон қадар мешавад. Мегзарем ба қисмҳои шим. Бисёр сифатҳои нағз доранд. Чанд намуд аст дар ин ҷо. Инайра нархиш 40 лира аст, ба тоҷикӣ 100 сомон. Ҳай сифати нағз доранд. Худи ҳозир дар назди спортсро ҳастем, ки нархаш чанд аст? Нархаш 130 лираи туркӣ мебошад, ки ба тоҷикӣ 320 сомонӣ мешавад. Бисёр нағз аст, бисёр сифати хуб дорад. Ҳай мегзарем ба дигар қисмҳо. Ҳай барои бачаҳои шаҳр Хеле яка мағозаи де-факто. Пижамаҳои бовар ки бисёр сифаташон нағз аст. Худона нишон тиём. Бисёр сифати нағз дорад. Просто гап худам гирифтанима. Нархаш 40 лираи туркӣ мебошад, яъне 98 сомонӣ, лекин меарзад. Бисёр сифати хуб дорад, дар зимистон роҳат мекунӣ. Якчанд намуда иҷа ва брюкои ҷинс кубу броруш ягон чиша нархи ин ҳамин ҷинс бисёр хуб ая, лекин намедонам шумо мепӯшед намепӯшед. Нархиш 80 лира, 196 сомонӣ. Беҳтарин брука бовар кунед. Ай дар ихтиёртон дигар кадом хеле дридаги придаги мепӯшен, хеле шам аст мақсад. Ина дигар намудош барои зимистон омодагӣ мекардагиҳои наиҷа жемпирчои нағз нағз. Яктоашро маъқули дил мавози ба шумо мегӯм чанд қадарай. Ина мисол наминамудуш. Яки тинкакай не ки мешавад созай 40 лирай. Хеле созай 98 сомонай. Хай наёш бо ғавзтаракай. Намудуш бо хушрӯтарай. Ишам 40 лира ҳамон нарх. Бисёр нағзай. Хуб дӯстони азиз, дар омадем ба бозор. Замоне буд ба ту дил дода будам, дари асрори дил бикшода будам. Замоне буд ба ту дил дода будам, дари асрори дил бикшода будам. Хуб дӯстони азиз, омадем, мебинем нархҳои либосҳои варзишӣ. Фикр мекунам ки бисёр хуб аст, сифати хуб дорад ва мебинем нархашро. Нархаш 40 лираи туркӣ мебошад ки ба нархи тоҷикӣ ҳозир менависем дар экран, тамошо кунед. 40 лира мешавад, 40 лираш ба тоҷикӣ мешавад ҳамин қадар. Ва бародарон гуфтанд ки футболкаҳои варзишӣ ва шортик дигару дигар ҳамааш дар ҳамин ҷо нархҳоша мебинем. Хуб, нархи шортик 36 лираи туркӣ мебошад ки ба тоҷикӣ ана ҳамин қадар мешавад. Ва футболкаҳоро мебинем. Футболкаи беҳад сифати хуб доранд, нархашро ҳозир мебинем. Хуш, нархаш 25 лираи туркӣ мебошад ки ба нархи тоҷикӣ ана ҳамин қадар мешавад. Хуш, мегзарем ба қисми кроссовкиҳои варзишӣ. Чешкичаҳои майдаи хушрӯ буда, ишбо ба шумо арзонтар мешавад. Нархашро бинем. Нархаш 20 лираи туркӣ мешавад. Футболкаҳо кадомеша гирӣ 15 лираи Туркия. Бисёр футболкаҳои босифат аст. Ва дар ин ҷо бошад нарху навои бурукҳои ҷинс. Яктаашро мебинем. 53 лира мебошад. Бурукҳои нағза. Спартикара нархаш 80 лираи туркӣ мебошад, ки ба тоҷикӣ ана ҳамин қадар сомонӣ мешавад. Дар ин тарафш футболкаҳои ба маънитарак, ки дар тӯю маъракаву дигар дигар ҷо бояд бупӯшӣ, хубтара, бе навистагӣ надорад. Хуб, ин футболкаҳо нархаш 17-18 лираи туркӣ мебошад, ки бисёр футболкаҳои оддию хубу хушрӯ ҳастанд, бисёр сифати хуб доранд. Шахсан ман худам аз ҳаминҳо мегирам, бисёр навистагӣ надорад, бисёр хуб аст. Ва инчунин дигар рангҳои хуб дорад. Ҳамин хел, дӯстони азиз. Гул биби ту канори ман, гул биби ту чароғи ман, гул биби баргард ба назам. Як костюм мегӯям бигирем, нархаш 480 лира мешавад, ба тоҷикӣ 1200 сомон. 1200 сомон мешавад ба тоҷикӣ. Яки зеби дара. Хушрӯ истода инаки. Рафтем. Хуб, дӯстони азиз, ҳамин қадар навор гирифтем. Агар ягон чиз дигар мехостагӣ боша, нависе дар поён, вақта навор мегирем, мемонем. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, чӣ монанд? Лайк монед, лайк монед ва дар канал подписаться кунед. Фаромӯш накунед. То наворҳои дигар, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо бошад.